ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр бошад. Умедвор ҳастам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳату сари ҳол ҳастен. Имрӯз худо хоҳад баҳри шумо як хушхабар дорам. боварӣ дорам ки бисёрон касоне ки ба Корея омадан мехостанд мунтазири ан ҳамин хабари мо буданд, хусусан шахсоне ки паспорти русӣ доранд. ва пеш аз хушхабар мунасар кардан мехоҳам шуморо подписчикони азиз бо як канали беҳтарин бонуи тоҷик шинос кунам. боварӣ дорам ки шумо ин рекламаи моро дастгирӣ мекунед, медуред, подписатсия мекунед, лайк мемонед ва аз номи мо салом мерасонед. номи каналшон Шаббода аз ноҳияи Айни ҳастанд, яъне бигем ҳамшаҳримон ҳастанд. бисёр пухтупазҳои беҳтарин ва наворҳои ҷолиб карда баҳри мо пешкаш мекунанд. медароем ҳама каса дастгирӣ мекунем, подписатсия мекунем, видеошона тамошо мекунем ва ҳатман ки аз номи канали Корея Теҷике салом мерасонем. дӯстони азиз, силкаи каналшона ман дар якум комментария закрепид мекунам. ҳатман ки даромада дастгирӣ кунеду обуна шавед. хуб дӯстони азиз, мегузарем ба хушхабари худмон. чӣ хеле ки ман дар видеои пешинам гуфта будам, Корея бо Россия шартномае дорад ки шаҳрвандош метавонанд омада дар Корея ба муҳлати 3 моҳ бевиза гарданд. яъне шахсоне ки тоҷиконе ки бигем паспорти русӣ дошта бошанд метавонанд ки омада дар Корея 3 моҳ гардем. ва ан ҳамин шартнома аз сабаби COVID-19 як муҳлат маҳкам карда шуда буд ва ҳозир бошад ан ҳамин шартнома аллакай аз моҳи апрел сар карда кушода мешавад. яъне шахсоне ки паспорти русӣ дошта бошанд метавонанд бемалол омада дар Корея ба муҳлати 3 моҳ бевиза гарданд. дӯстони азиз, ин хушхабари мо буд. ба шумо пешравӣ, барори кор ва бурдбориҳо таманно дорам. ҳаракат кунен, аз қафо шавед, иншоаллоҳ ки мешавад. бо ин ҳамун шартнома омадан низ албатта қонуни қоидаи худша дорад ки бояд ҳатман риоя кард. яъне аз муҳлати додашуда 3 моҳ зиёд истодан мумкин нест. агар ақаллан шумо як рӯз зиёд истодед, шумо аллакай нелегал ба ҳисоб меравед, метавонанд ки шуморо ҷарима карда депортатсия кунанд. дӯстони азиз, дар комментария ва WhatsApp савол беҳад бисёр буд. саволе ки аз ҳама бисёр шумо медодед ин буд ки мешавад ки бо паспорти российскӣ равем, аз 3 моҳ зиёдтар истем. бале, албатта мешавад. муҳим ин ба Корея дар омадан аст. вақте ки дар омаден усуш айхтон вобаста астай. ҳастанд одамое ки бо паспорти российскӣ мебиёянд, баъд визаи созтар мегиранд, визаи корӣ мегиранд ё ки студент мешаванд. умуман гӯем метавонанд муҳлатшона зиёдтар кунанд. чӣ хеле ки гуфтам, ин ҳамаш аз худатон вобаста астай. вақте ки ба Корея дар омада ҳаракат карда ягон визаи хуб гирен, метавонед ки ба муҳлати зиёд истода кор ва фаъолиятона дар ҳамин ҷо давом диҳед. тамошобинони азиз, ногуфта намонад ки чӣ хел ба Корея бо паспорти тоҷикӣ омаданам. ман аллакай видео кардагӣ ҳастам, ҳамаша фаҳмондагиам, барнома буромадагӣ ҳастай. дар омада тамошо кунед, видеои қаблӣ як бор боло кунед, ҳамаш мебуроям. дар омада тамошо кунед, чизе ки нафаҳмидед дар комментария нависед, ман ҳатман ки ҷавоб мегардонам. ва ҳаминҷода боз мехоҳам як саволе ки қариб ҳама подписчики ман 10 бори додагӣ ҳастай, боз дар ҳамин видео ҷавоб гардонам. савол ин аст ки чӣ хел ба Корея танҳо барои кор равем. бовар кунед, ҳама подписчики ман ан ҳамин савола метия. ман аллакай 10 бори ба ин савол ҷавоб гардонагӣ ҳастам ва боз ҳозир ҷавоб мегардонам ки мо тоҷикон ба Корея танҳо барои кор омадан наметавонем, чунки Корея бо Тоҷикистон шартномаи корӣ надорад. хай ҳозираш шартномаи корӣ надорад, мумкин оянда кунад. агар ки оянда шартномаи корӣ бо Тоҷикистон Корея баст, баъд метавонем ки бемалол омада дар Корея кор карда гардем. боз бисёриятон пурсидем ки забони корейския донистан ҳатмӣ аст, мо намедонем чӣ кор кунем.
мешавад ки ҳамуҷо рафта хонем. Бале мешавад ки ҳамҷо омада забони корейска хонен, иҷода бо нағзтар тезтар бигем ёд мегирен. Донистан шарт ва зарур нест, вале агар ки донен боз барои худатон состар астае. Агар бигем амин бисёрам не камтаракам донен, ам якчинимча фаҳмен, барои худтон бо нағза мисол бо иҷо омада давом метиҳен. Иҷода мисол як берун мебиро, ягон кас катишинос шуда рафиқҳои корейскӣ бигем пайдо карда, дар иҷа имконияти тез ёд гирифтантон бисёртар астае. Ва вақте ки шумо дар ягон донишгоҳ дохил шудаен, забони англисия донистантон и шартае, чунки донишгоҳҳои Корея бисёрш ба забони англисияй. Боз як савол дигар буд ки стипендия тақрибан чанд сум аст? Албатта нархи стипендия дар ҳар донишгоҳ ҳар хел аст ва аз ҳамон факултете ки шумо интихоб мекунед мехонед, аз ҳавай ҳам вобаста аст. Ман аниқаша намедонам, лекин тақрибан мегӯям ки аз $500 $600 сар мешавад то ҳамхел $1,500 ҳамхел мебурояд. ва вақте ки шумо саводи кофӣ, саводи нағз дошта бошен, забони англисия зур донен, мисол сертификати TOEFL дошта бошен, бигем саводи зур дошта бошен, имконияти бепул хондантон иҷода зиёд астае. Шахсонеро мешиносам ки барои омаданшон маблағи беҳад кам истифода бурдагиянд, чунки саводи зур доранд. Мисол вақте ки шумо саводи зур дошта бошен, ай Тоҷикистон истода Корея экзамен месупорен, баъд айҷа шуморо қабул мекунанд, пригласит мекунанд шумода, баъд шумо визаро гирифта мебиёед. Ҳатто билет пулитона худи донишгоҳ метиҳад. Иҷа ки омаден расходу бигем ҳар моҳа пул метиҳанд, стипендия метиҳанд, бигем дастгириҳои беҳад нағз мекунанд вақте ки саводи зур дошта бошен. Ва бигем вақте ки саводи ӯ қадар зур надошта бошенам, ҳар сол пули донишгоҳ худтон метиҳен. Ва ана бо чӣ мегӯям, барои иҷа зиндагӣ кардан нархи наворам хай қимат астае. Квартира пулӣ, боз мисол хурду хӯрок, ана ёша бошад, аз ҳисоби худтон мекунед. Хулас дӯстони азиз, аз қафо шавед, ҳаракат кунед, ҳатман ки мешавад, метонен шумо. Касоне ки паспорти русӣ дошта бошен, метонен аз 1 апрел аллакай документ тоғрикунатона сар карда ба Корея биёен. Ва касоне ки паспорти тоҷикӣ дошта бошен, видеои пешнара тамошо кунед. Чизе ки нафаҳмиден, боз дар комментария нависен, ман албатта ки ҷавоб мегардонам. Бисёр подписчикон нархи навои донишгоҳу ҳамин Корея умуман зиндагӣ кардана қимат мегӯянд. Рост қимат, лекин ҳамин чӣ корие ки сар накардӣ, дар аввал расход дорад. Вақте ки расход кардӣ, омадӣ иҷода мисол ҳаракат карда, ҳушёрӣ карда, кори нағз кунӣ, метавонӣ ки ҳамон расходҳои кардагита чанд баробар зиёд бурорӣ. ҳаминҷа видеомона ба анҷом мерасонем. То наворҳои дигар дар паноҳи худо бошед. Ба шумо барори кор ва комёбӣ хоҳонам. Саволотон бошад, дар комментария нависед, ман ҷавоб мегардонам.